Фурқат Хоҷазода, Додистони вилояти Суғд тасдиқ кард, ки парвандаи сардори бахши вилоятии Оҷонсии хидмати давлатии Суғд Лоиқ Урунзода 2 моҳ боз тафтиш мешавад. Тафтиши пешакии Урунзода Лоиқ барои дар давоми моҳҳои ноябри соли 2023 бо истифодаи ваколати мансабӣ аз рӯи манфиати шахсӣ бо намояндаи ширкати хусусӣ барои сохтмони бинои баландошона бо роҳи сохтакорӣ тайёр намудани мактуби раиси шаҳри Хуҷанд суиқасди додани қитъаи замини ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи шаҳри Хуҷанд айбдор дониста ба ҳабс гирифта шудааст. тафтиши пешакӣ бо парвандаи ҷиноятӣ идома дошта, ҷиҳати муайян намудани ҳаммаслакони Урунзода чорандешӣ шуда истодааст. Ба гуфтаи Додистонӣ, кирдорҳои Лоиқ Урунзода аз рӯи бандҳои сохтакорӣ, қасди ҷиноят ва ғайриқонунӣ додани замин санҷида мешаванд. Хоҷазода афзуд, ки ин парванда бо даъвои Фирдавс Шарифзода, раиси шаҳри Хуҷанд боз шудааст. қарори ҳабси Лоиқ Урунзодаро додгоҳи шаҳри Хуҷанд баровардааст. дар қарор сухан аз эҳтимоли дахолати Лоиқ Урунзода ба ҷудо кардани қитъаи замин барои сохтмони бинои баландошона аз замини як мактаби ронандагии шаҳри Хуҷанд меравад. боздошти ӯ муддатест суолҳои зиёдеро халқ кардааст. барои ман Фирдавс Шарифзода, раиси шаҳри Хуҷанд, охири моҳи гузашта дар ҳузури хабарнигорон шикояти худро барои боздошти Лоиқ Урунзода шарҳ дода буд. дар ҳақиқат мо аз муайян кардем, ки як ҳуҷҷате ки дар шӯъбаи умумии мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд қайд надорад, мо ин ҳуҷҷатро муайян кардем. мо ҳамрӯзе ки муайян кардем, мактуб карда ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ замима карда нусхаша пешниҳод кардем. ҳоло тафтишот рафта истодааст. то ҷанбасти тафтишот ман оиди масъала ягон маълумот гуфта наметавонам, барои он ки ҳоло ин сирри тафтишот рафта истодааст. лекин ман як чи гуфта метавонам, ки ин оиди ба имзо расонидани қарори раиси шаҳри Хуҷанд оиди ҷудо намудани замин намебошад. ин масъала хато. дар қарори боздошт ва шарҳи Додистонӣ гуфта шудааст, ки ҳодиса дар моҳи ноябри соли 2023 рух дод, вале пайвандонаш мегӯянд Лоиқ Урунзода дар он шабу рӯз бо сафари хидматӣ дар ноҳияи Айнӣ буд. онҳо бо пешниҳоди чанд далел ба бегуноҳии ӯ исрор меварзанд ва таҳқиқи одилонаи қазияро талаб доранд. вобаста ба масъалаи тақсимот ё соҳиб шудан ба қитъаи замини иншоот бунёдкунанда ҷиноят содир кардани мансабдорон гапи нав нест. дар гузашта ба ҷавобгарӣ кашидани даҳҳо мансабдорони мақомоти маҳалливу масъулони идораҳои замин маълумоту мақолаҳо нашр гардида буд. аммо бори аввал аст, ки як сардори ниҳоди аз чунин салоҳият дур гумонбар эълом мешавад ва боздошт мегардад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.